ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, имрӯза набори мо мешавад аз даромадгоҳи рақами 2. ин тарафи пажаркаяй, мана ин тараф пажарка, ана ин дуюм дарвоза. ҳозир якум этаж анами тараф медароем, чун даромадгоҳи 2 даромадем, тарафи сеюм дарвоза меравем. Баз ма шумода нишон метиҳам. марҳамат. баъд пурратар аз уҷа ма шумода навор карда киртора имрӯз нишон метиҳам. марҳамат. нигоҳ кунед. анами тараф якум риад мешавад. рияди магазинҳои шишагӣ. навори имрӯзаи мо аз якум риад рияди магазинҳои шишагӣ мешавад. магазин рақами 108. беҳад куртои фасони туркии новинка бисёр омадагиай, распродажа рафта истодай. 3 рӯз фақат распродажа мешавад. аз ин рӯ ман хостам шумода пурра дар бораи анами дукон як маълумотиём. касе ки мехоҳа омада бина. ина бинед. магазин рақами 108. диден? бази то охири навора тамошо кунен. бисёр чизо, бисёр куртои фасон омадагиай, ипеку дигар чизо. ҳамино 3 рӯз распродажа мешавад бо нархи ҳамон Туркия пешниҳод шудагиай. метавонед ки даст раз кунед. биёен духтаро, дер накунен. дӯстони азиз, дар ин дукон танҳо 3 рӯз аксия шудагиай бо нархи Туркия пешниҳод шудагиай куртоошон. ина марҳамат, инамино ҳамаш ипека новинка 350 сомонӣ метиҳад нархи Туркия. размеро ҳамаш ҳастай. аз наздик ма шумода нишон метиҳам. рӯзи 17, 18 ва 19 июн анами аксия давом мешавад. яъне ки шанбе, якшанбе ва душанбе. мана бинен, каседа дар корай омада аз наздик бинен. мо доставка надорем. шумо метавонед ки худтон омада аз наздик бинен. рақамҳои савдогара мемонам, доставкара худаш мефаҳмонатона. касе ки доставка мехоҳед, марҳамат, дар худи савдогар пурсон шавед. ира бинед чӣ хушрӯае. ипекои 3D бидайне гулош хеле буромадагиай тоза пахтагӣ. фирмаи чи аи? ина ин фирма тоза туркӣ. хулас 3 ранг дора. ҷада 2 фасона. як фасонаш анамихе духтагиай пешакаш. якти дигаш бошад анамихе тоза сангои хамелеон заводской. ина остинакушунам да иҷа 2 намудай. я намудаш анамихел резинка дора, айна ин намудаш бошад анамихелай. хулоса 350 сомон куртаи то анамихе духтагӣ фасони ипек пешниҳоди шумо шудагиай. духтарако дер накунед, нархи Туркия додистиян. ана баъд бо ҳаст аз ана ино. инош чанде? анаи аксияда анаи намудо 550 сомонӣ шудагиай. набинед 650 сомониҳо 550 сомонӣ шудагиан. фирмаи ламиражай ҳичи намешаи паплинако шута мепӯшен. марҳамат, нависен шуна хчон бо мефаҳмонантуна. адресшона ма шумода нишон додум саршавии наворда чӣ хел медроед. бозори корвон, пажарка, тарафи пажарка, дуюм дарвоза, якум риад рияди магазинҳои шишагӣ, магазини рақами 108. хулоса нигоҳ кунед. инами обуфошонам беҳад сифати хуб доранд. нигоҳ кунед. ҳамин 3 рӯз ҳамино нархи Турсия пешниҳод шудагиа. ҳаддо меша ки гирен 250 сомонӣ. нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯанд. ҳамаи ҳамин 250 сомон. рақамҳои савдогар дар рӯи экран ҳастай. танҳо занҳо нависен барои доставка. метавонед ки пурсен шуна. баъд аз 3 рӯз ин нархҳо бо дигар тар мешавад. ҳозир ҳамин 3 рӯз бахшида ба иди қурбон. 3 рӯз фақат нархҳои турецки кати, нархҳои ҳам Турция кати пешниҳод шудагиай. хулас инамиё чизе мегирен 250 сомон ами попшои фасони якум сорти туркӣ. ана баъд мада беҳад ана багизоҳо маҳқул шуд. духтарако хушрӯанд багизоҳошон. иноям ҳамин 3 рӯз вай мекунанд. ҳамин нархи турецкӣ метиҳанд 400 сомонӣ. ино қиматан рости гап. ҳамин 3 рӯз шумо метавонед анами багизора 400 сомонӣ да гирен. бисёр ҳам хушрӯанд. паплинакои фасонаки ғавси якум сортан. марҳамат, метавонед ки интихоб кунед. диден вишивка дора. диден ази
чанд рангай, чанд гилай, аями ба гизаҳо нигоҳ кунед. остинакошон бо ҳам хе вишивка дора, сангои оригинал. размеро ҳамаш ҳаст духтарако. бори навай интихоб кунед. ҳана аҷоибак. марҳамат духтарои азиз, биёен ҳами 3 рӯз 400 смида инами чиза мегирен. киртаи фасони турецкира. ана ҳастай аз анаин рангуш. И бо духтуш дига хелай пешакш. Мана остинакош. Ана бад ман мехоҳам оз шумо да двойкора, абаяҳои двойкара нишон тиҳам. Иёям распродажа шидаги аями 3 рӯз. Нархи ино 400 сомона, 400 сомони анами двойкои тоза турки. Мана абая ҳастаю. Вай ҳастай кирта дораву абая дора. кирташ бе остинай духтарако. Мана киртакш бе остинаю ай болуш ҳамхе абаяи остиндор. Тоза пахтагиян. материали лёни оригинал. Мана иҷада рангош. касе ки мисол 3-4 та интихоб мегира, мекуна, мехара, инами двойкора 350 сомони метиҳанд. хулос духтаракои азиз, беҳад аксияи хубай барои либосҳои туркӣ. ана баъд ҳозир паплинои новинка бисёр омадагиай. паплинои хушрӯи туркӣ тоза. ман шумода киртои духтагира нишон метиҳам. ира нигоҳ кунед чӣ хеле хушрӯи материалошон. сифаташда гап нест. мана ҳамаи ҳамин санго, ҳамаи ҳамин чизошон ино заводскоян. ана ино ҳастай духтаро ҳамин 3 рӯзда гирбишинако абаяҳои тӯнака китобистона чанд ранг дора. ино 250 сомони. на тоза бори дубай 250 сомон. дигар рангоям ҳастай. инаи дигар рангошай. диден сиёҳ дора, ана турак дора, сери дора. анамино ҳамин нарх. ҳамин 3 рӯз 250 сомони. фақат абаяҳош. баъд анаи киртаакура овардагиам беҳад хушрӯ. ҳамаи размерош ҳастай духтаро. киртои духтагӣ тайёр 280 сомони. мана бисёр ҳам хушрӯ духтагиай. ина диден ҳамаш ҳаминора 280 сомони. бори материалҳои дубай. хитон омадед бо ай наздик мебинед духтаро. инаи кондитсионерай материалаш и чанд смай? инам ами кондитсионероям 280 духтарако. марҳамат дер накунед. анамхе кушоч хушрӯ аҷоиб хушрӯ духтагиай. мана фасонакошон марҳамат бинен остинакоша. ҳамаи ҳамино 280 сомони 3 рӯз. ҳам сабзам? ана ин сабзам хушрӯ. материалаш итальянка 280 сомони местиянамаша. иёям ҳамун нархай. ана ин қисми болора бинен. ана миноям ҳами киртоҳош аз анами коричневи сар карда. ҳамаш амад натуниёям беҳтарин. ана нигоҳ кунед чӣ хеле хушрӯ анаи аднатониё. ина миёям ҳамаш 280 сомони ҳами 3 рӯз духтарако. киртои хушрӯан дер накунед. арзон пешниҳод шудагиай. ҳам занона ҳастай, ҳам маладёшка ҳастай. шумо метавонед ки омада интихоб кунед. унавай сиёҳу аднатони ва ё чи? ана диден то анами сиёҳа ҳамин нархай 280 сомони. аксияда ҳиҷобоям рафта истодай духтаро 500 сомон, 550 сомони. марҳамат каседа ки ҳиҷоб дар кор бошад биёен аз наздик хитон бинен. бо чира савдогара нависен суратча мепартоятуна кадомеша ки мехоҳен гирифтан духтаро чӣ хелеш ки дар кораитуна. инчунин ози анав двойкора диден двухсторонный анавай тигро анамино ду тарафа пӯшида мешава. ино чанд сомон? 400 сомони. ира як тарафаш аднатонный ай, як тарафаш тигриёви. ду тарафа метавонед пӯшен. ози ман да манекен шумода нишон метиҳам. ина бинед анамин ваёе ки абаяҳое ки гуфтум ки ду тарафаен анаминоян. шумо ҳам анами тарафи тигриёвиша пӯшида метавонед, ҳам аднатониша. аднатониш анамхе бежеви якай тарафи аднатониш 550 сом будан. ҳозир ино 400 сомони аксияда пешниҳод шудагиай. ина магазин рақами 108.
баъд ана ино ҳамаш аксия рафтиста инуда дидед иҷада куртои дароз астай, джинс астай, рубашка астай, ҳама чи астай, ҳамаш бори туркӣ аксия рафта истода 180 сомонӣ духтаро марҳамат чизе ки мегирен ҳамиҷа 180 сомонияй ана инаи джинсакора мехоҳен чӣ чизе ки мехоҳен марҳамат духтаракои азиз дер накунен 180 сомонида харидорӣ кунен фақат ҳамин 3 рӯзаи аксия ира бинен чиқа бори бисёрай чиқа интихоби васеяй ҳамаи чида чи курта чи мисол пояфзол ҳамаш ҳастай чӣ хеле гуфтам ҳамаи ҳамино 250 сомониам пояфзолошон сифатҳои аъло ҳозир бори хитой ин нархай шумода мо бори туркияро 250 пешниҳод кардагем барои аввай дер накунем